салом, салом, тамошобинони азиз. Ина мо қати Аишаҷон кор омадем. Магазинмона кушодем. Аишаҷон, привет бигӯ, привет. Привет бигӯ. Всем привет. Ина духтари коргара ки ма кор омада. Ёрдамчи, помощница ёчаш. Вали кора сар накарда уже харид шакар. Нам хейр духтаро. дар комментария нависем ки апа шумо дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунед? камтар дар бораи худтон нақл кунед. Ман дар шаҳри Россия, город Балашиха зиндагӣ мекунам. Город Балашиха яъни Москва, да, метро Новогириево. Метро Шелково, надо наздикай, где-то 15 минут. Маршрутка хотим. Май Челябинский, Москва омадам духтаро. Челябинский, да, ҳама мисол оиламон ҳама Челябинскида зиндагӣ мекунанд. Очам, апам, акоҳом. Масъале ки Россия омада будам, дар Челябинский документомона споридем, гражданствома дар Челябинский гирифтам. Мутаассифона шавҳар ма гуфтам биё ҳамиҷа кору фаъолият кун, ҳамиҷа документода биспор, негуфтад. Гуфт ки ма Челябинский намерам. Челябинский да оқа корсоз нест, Москва да корсозай. Ама хай чанд бор уговорит кардем, наомад. Баъд пришлось ма худам биём, чунки хостем кӯдако дар пеши оташон, дар пеши дадашон калон шаванд. Мисол меҳри дадарам бибинам, барои чи ки як умр вай Россияда буд, ма худам кӯдакома калон кардагиём. Сад бор шукр, поддержка атрофиён, қати очамо, акоҳомо ё дар гирдам буданд, поддержка мекарданд ҳама вақт дар вазни дакунӣ. И худаш хай Москвада буд. Меомад ямо нимо меистод, бо мерафт Москва. Ҳам хел мисол 4 фарзанд дорам, 4 фарзанд ба дунё овардагиём, 2 духтарча, 2 писарча. Рости гап намехостам ани Россия биём, хай маҷбур шудам омадам. Ҳисоби ки ҳамаи апоҳом, акоҳом, очам ё ҳамаш ҳамиҷа будам. Ман як худам тоқа дар уҷа мондагӣ будам. барои ҳамин маҷбур шудем бихезим биём. Як касалия бемор мешӣ, хай сад бор шукр хеш таворо ҳастанд, бо чӣ хеле ки очаяй, чӣ хеле ки мисол акатай, чӣ хеле апатай, бо мисол ва ё ҷои ёра гирифта наметавонад. Фарзанди падар дигаяй, мисол модар дигаяй. Хай рости гап омадем Москва, Челябинский омадем, документома гирифтам, гражданствома гирифтам. ҳамунҷа акоҳом гуфтанд ки биё ҳаминҷа хона, ипотека дига ҳаминҷа зиндагӣ кун, дар пеши худ мон. Мисол кӯдакот майдаян, я мисол я пулӣ меша, я вазифӣ меша, мо ҳастем. Рости гап қатъи шавҳар маслиҳат кардам, розӣ нашид. Гуфти биё ай Москва хона мегирем. Ха майла гуфтам. Хестам Москва омадам, рости гап чанд бор хостем вай кунем. Чанд бор дар Челябинский ма вақте ки хостам ипотека бигирам хона, сразу чанда банкда заявление додем, одобрит кард Сбербанк. Якум мани заявлениемон Сбербанкда буд, сразу одобрит кард. Вақте ки уже одобрение доштем, гуфта ки метавонем хона бикупем. Чанда хонаҳо ёфтем, шум гуфт ки не, ман дар Челябинский намегирам, ай Москва мегирам. Хорошо гуфтам, хай тогда ман инҷа вариантҳоро гуфтам мегирам, роӣ мекунем, то бира биен. Мутаассифона ҳамирам натонист карда. Чунки чӣ хел бигӯм, шуи ман як инсоне ҳастае ки ҳамаи кора ман худам кардагиём. Акоҳози мегӯянд ки ча хвалид мекунад, не, ман айни аввал
ҳамаи кор ма худам даводав кардагим ба документҳои кӯдакон ба мактабошон якум синфи як рафтагиёшон садик ҳамашаро сига ма худам кардагим бисёр дар зиндагӣ азоб кашидагим духтаро барои ҳамин то ҳозира ма худам кардистам ина хести Москва омадам хиёл кардам ака мисол шум дар қомат май камтар қоматам бо рост мешавад камтар вазнина мисол сабук мешавад не баръакс бовар мекунем вақти Москва омадам 3 кӯдак доштам ҳар сад бор шукр мекунам чорум духтарчама таваллуд кардам қинам шид не ки хай бо пилусош ҳастан барои чӣ ки духтарчам як мисол чӣ бигем вақти уже ҳамин дар қадам шида буд ҳамаи корон пеш мерафтак сраза банк одобрит монкадак мисол хеле корон буд шида буд пособия намегирифтам пособиҳома туғрӣ кардам бовар мекунем як рӯзи сиёҳ кашидагим даводавой накардагим дар як рӯз 4 борам МФЦ рафтагим духтаро 4 борам бовар мекунем як почам дар хона буд як почам чӣ документе мегуфтам ҷамъ мекардам мебурдам хулоса ҳамихе шид ки одобрит кардам наконец 100 бор шукр гуфтем хай пособиҳома одобрит кардам барои пособия намегирифтам беҳад қин буд беҳад рӯзои сахт гузарондагиам баъд вақти духтарчамам таваллуд шид ба пай қадами ҳамин хонама гирифтам ипотекарам боша зато хонаи худмай беминнатак миём сарма дурун мекунам 100 бор шукр хай ҳозир бо хела сабук шудагиай не ки як чизе шуда бо фреб хӯрдум да ҳамин шум мошин аренда гирифтагӣ буд ҳар рӯз ғирғир мекард ки ина ман ҳар рӯз қапла дар мошини аренда мекунам вақти худмон возможност дорем мисол кредит бигирем мошин бовар мекунем розӣ набудем барои чӣ ки хона дар номи худмай ҳамин хонара инакда худам месупоридам мисол 100% супорида ягон бор наметавонист барои чӣ ки ман уда надеяд сарам намекардам хайҳо кор мекардам барои нами шикамон мешид тамом вақте ки ман худам айҷон нахестам соҳиби ҳечи нашидам 12 сол ман фақат ждат кардам дар ба дари квартира кӯдако калон шудагиям нашид худам айҷон хестам кор кардам рӯзе мешид хонаҳо уборка мерафтам лиҷби мисол 1 сил 2 силиён кӯдакон гишна намонанд кӯдакон ягон чӣ кам нашаванд фақат мисол ҷавонӣ ман барои кӯдакон барои зиндагӣ сарф кардам бовар мекунем ман худам вообще не жалею да короче худам вообще жалет намекардам дар ягон чӣ кори вазбина намегуфтам кори мисол мардакира намегуфтам ҳамаи корам мекардам ки лиҷби ҳами кӯдакҳои ман вай нашаванд хор нашаванд корҳои мардакирам кардагиам бовар мекунем ҳози яка ҳози мисол рӯзе мешавад ки дардое мекашам 100 бор шукр мегӯм не ки тамошобино асобиам мизанако худтона эҳтиёт кунем худтона нигоҳ кунем мисол и корра бугӯй тамом намешидай кор тамомот мекардай тамом намешидай ҳамин зана ба дараҷае ки худованд қувватш додагиае ки мисол ай мардак дам қувватш зиёдай бовар мекунем намехе духтаро дальше историяра насиб карда бошад дар навори оянда нақл мекунам ҳеч хел фребм кардан мошин дар номум кредит гирифтан ҳозир бовар мекунем ман пули кредити мошин месупорам пули садик месупорам пули коммуналка месупорам 100 бор шукр мегӯм и ягон мисол жалоб нестай просто инам як ҳаёти саргузашти худман мехоҳам ки ягон кас бифаҳма барои чӣ ки мисол ҳамин ҳаёти ман худаш як кино шидест як кинои тайёрай бовар мекунем
просто мехоҳам ами як қасқади дарди дил кунем ки ами дарди дилма бифаҳманд одамое ки азоби наам хеле зиндагида азоб кашидагиам. Ак намешавад ку ҳамаи проблемата хай ҳамаи мешава қати модар дилитса кардана слишком дар кор нестад. Модарам фикр мекунад, модарам хизмат мекунад. Барами тамошобини охири навора дар охири история дар навори дигаре мемонам. Намо духтарчам қати магазина тамом кардем. Уже нервичка дестае. Ҳози ира маҳкам мекунем. Дута магазин дорам. Всё. Инам хеле духтарако. Ина кашачкои мо. Ҳамаша рост кардем, тамом кардем. Магазинро маҳкам мекунем. Аиша. Ина холаджонос, бирем духтари мара, как всегда. Чизои дар кори гирифта. Аиша, всё? Аиша, всё? Аиш? Аиша? Всё? Не надо. У нас есть водичка, Аиша. Нельзя. У нас же есть водичка. Пандай сапоги слушай, Нахмоша бегу. Аиша.